асан ин қазия суратгирӣ бо як нафар ҳамкасби мо фикр мекунам ки он замони ҷанги шаҳрвандӣ ёдам аст ҳангоме ки ман ҳамчун журналист фаъолият доштам чунин мушкилот барои журналистон вуҷуд надошт ва ҳар ҷо ҳар воқеае ки буд сараввал пайдо мешуданд журналистон ва аз он инъикос мекарданд ин воқеае ки имрӯз шуд ва ин воқеае ки дирӯз шуд ман фикр мекунам ки бисёр як сигнали ҷиддӣ аст ва бояд сари он ҳам органҳои ҳифзи ҳуқуқ ва ҳам ҳокимияти кишвар бояд фикр кунад ки мо бояд пеш аз ҳама масъалаи асосии ҳимояи ҳифзи ҳуқуқи инсон аст ва ҳимояи озодии сухан аст ки ин сархати ҳар як ҷомеаи демократия аст аз он мо бояд пеш аз ҳама пуштикор бошем. Дирӯз ба яке аз журналистони мо рух додааст. Воқеан ҳам ин як масъалае ҳаст ки боиси изтироби созмонҳои журналистӣ гашт ва имрӯз аз ҷониби созмонҳо ва аксари сармайёрони рӯзномаҳои ҷумҳурӣ ҳамин хеле як изоротам пахш кардид ки ҳамон шахсони масъуле ки нисбати журналист латукуб кардаанд ва ӯро боздошт намуданд чораҳои маъмурӣ андешта шавад. ҳабс кардани Абдураҳим Шукуров ҳамеро гуфтанастам ки нақси ҳуқуқи рӯзноманигор аст ва аз ҷониби созмонҳои рӯзноманигорӣ аз ҷониби роҳбарони раштаи радиои телевизиони мустақили ҷумҳури Тоҷикистон иқдом барои ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои ӯ роҳандозӣ карда хоҳад шуд.